Тоҷикистон зиёда аз 2000 ширкати сохтмонӣ ва ташкилоти лоиҳакашии давлатию хусусӣ ба қайд гирифта шудааст. ба таваҷҷӯҳи шумо салом арз мекунем ҳаводорони соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ. имрӯз дар барномаи меъмор атрофи иҷозатномадиҳӣ ба ширкатҳои сохтмонӣ ва ташкилоти лоиҳакашӣ сухан мекунем. барномаи меъморро пайгирӣ намоед. барои ба фаъолият шурӯъ намудани ширкатҳои сохтмонӣ ва ташкилоти лоиҳакашӣ гирифтани иҷозатнома ё худ литсензия ҳатмӣ мебошад. дар Тоҷикистон дар умум барои зиёда аз 70 намуди фаъолият иҷозатнома дода мешавад. хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ иҷозатномадиҳиро дар соҳаи сохтмон ва меъморӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом мерасонад. ёдовар мешавем ки ҳар як нафар шахси воқеӣ ё ҳуқуқӣ барои фаъолияти сохтмон ва меъморӣ бояд дорои иҷозатнома ё ба истилоҳ литсензия бошад. иҷозатномаи худ литсензия ба довталабон тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият дода мешавад. аз ҷониби хадамоти иҷозатномадии фаъолияти шаҳрсозӣ ба фаъолияти лоиҳакашию тадқиқотӣ, сохтмони имороту иншоотҳо, васеъкунӣ, азнавсозӣ ва барқароркунии объектҳои мавҷуда иҷозатнома дода мешавад. ҳадафи иҷозатномадӣ дар соҳаи сохтмон ин мебошад ки ба намудҳои фаъолияте ки ба онҳо иҷозатнома дода мешаванд, ин фаъолиятҳое мебошанд ки ҳангоми амалӣ намудани онҳо метавонад ба ҳуқуқу манфиатҳои қонунӣ, ба саломатии шаҳрвандон, амнияти давлатӣ ва бехатирии давлатӣ ва мероси фарҳангии халқҳои ҷумҳурии Тоҷикистон зарари худро расонад. танзими онҳо ба ғайр аз иҷозатномадиҳӣ имконнопазир мебошад. аз фаъолияти сохтмонӣ ва меъморӣ бошад, аз ҷумлаи чунин фаъолиятҳо мебошад. ҳоло дар соҳаи сохтмон ва меъморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2470 ташкилот соҳиби иҷозатнома мебошад ки аз ин миқдор 137 адад фармоишгарон, 181 адад ташкилоти лоиҳакашӣ ва 2152 адади онро ташкилоти сохтмонӣ дар бар мегирад. давоми соли 2022 барои тамдиди иҷозатнома ва гирифтани он чӣ қадар муроҷиатнома ба унвони хадамот ворид шуд? зиёд шудани шумораи фаъолияти субъектҳои шаҳрсозӣ далолат аз он медиҳад ки соҳаи меъморӣ дар ҷумҳурӣ рушд ёфта истодааст. дар даҳмоҳи аввали соли ҷорӣ 417 муроҷиат аз тарафи довталабон ба хадамоти иҷозатномадиҳӣ ворид гашта буд барои гирифтани иҷозатнома, ки дар асоси хулосаи комиссияи иҷозатномадиҳӣ ба 290 таи он иҷозатнома дода шуд. ба боқимонда 108 муроҷиати дигар бинобар сабаби пурра набудани ҳуҷҷатҳои таздиқкунандаашон ва риоя нагаштани шарту талаботи иҷозатномагирӣ ба онҳо ҷавобҳои рад дода шуд. ҳамзамон ба хадамот аз ҷониби довталабон барои тамдид намудани муҳлати амали иҷозатнома 181 муроҷиат ворид гашта буд ки аз ин 134 таи он тамдид карда шуд. иҷозатнома иҷозати махсусе мебошад ки барои амалӣ намудани фаъолияти мушаххас онро ниҳоди вобасташуда ба шахси ҳуқуқӣ ва соҳибкори инфиродӣ медиҳад. ҳангоми додани иҷозатнома барои фаъолият оид ба корҳои лоиҳакашӣ ва тадқиқотӣ, сохтмони биноҳо ва иморату иншоот, тибқи тартиби нави иҷозатномадиҳӣ, масъулиятнокии корҳои иҷрошаванда ба 3 дараҷа ҷудо карда мешавад. иншоотҳои ҷамъиятӣ зиёда аз 12 ошона, иншоотҳои энергетикӣ, иншоотҳои гидротехникию мелиоративӣ ва васеъкунии азнавсозӣ ва таъмир объектҳои мавҷуда. ин намуди корҳо ба сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 1 дохил мешаванд. ба сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 2 бошад сохтмони биноу иншоотҳои ҷамъиятию истиқоматӣ то 12 ошона, иншоотҳои муҳандисӣ, иншоотҳои кишоварзӣ, биноҳои саноатӣ ва истеҳсолӣ ва ҳамзамон васеъкунии азнавсозӣ ва таъмир кардани объектҳои мавҷуда. ба корхонаҳои навтаъсис ва шахсони воқеӣ танҳо барои иҷро кардани корҳои сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 3 иҷозатнома дода мешавад. чунончи ба сатҳи масъулиятнокии дараҷаи 3
ҳангоми фаъолияти сохтмонӣ корҳои зерин дохил мешавад. сохтмони биною иморатҳои истиқоматию ҷамъиятӣ то 3 ошёна ва секунӣ аз навсозӣ, таъмир ва барқароркунии объектҳои мавҷуда, иҷрои корҳои махсуси сохтмонӣ, иҷрои намудҳои алоҳидаи корҳои сохтмонӣ дар бунёди иморату иншоотҳо, иҷрои вазифаҳои фармоишгар ва назорати техникӣ. бе иҷозатнома машғул шудан ба фаъолияти сохтмонӣ ва меъморӣ ки бояд барои иҷрои он иҷозатнома гирифта шавад манъ аст. давоми 10 моҳи соли 2022 масъулин як қатор ҳолатҳои бидуни иҷозатнома оғоз кардани сохтмонҳоро аз ҷониби баъзе шахсон ошкор карданд. бе иҷозатнома оғоз кардани корҳо чӣ ҷавобгариҳоро доро мебошад? мутаассифона имрӯзҳо аз баъзе ширкатҳои навтаъсис чунин қонуншиканиҳо мушоҳида карда мешавад. мувофиқи банди моддаи 500 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шахсони ҳуқуқие ки бе иҷозатномаи фаъолияти сохтмонӣ корҳои сохтмонии худро оғоз менамоянд аз 200 то 300 нишондиҳанда ҷарима пешбинӣ карда шудааст. дар рафти корҳои назоратии шарту талаботи иҷозатнома мушоҳида карда мешавад ки аз тарафи баъзе ширкатҳои сохтмонӣ вайрон кардани шарту талаботи иҷозатнома дида мешавад. яъне ки онҳо бо иҷозатномаи сатҳи масъулиятнокии дахлдоре ки дар дасташон доранд онро вайрон карда ба корҳои сохтмоние ки ба сатҳи масъулиятнокии дараҷаи баландтар мувофиқ мебошад оғоз менамоянд ва нисбати ин гуна ширкатҳо тибқи моддаи 511 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз 100 то 200 нишондиҳанда ҷарима пешбинӣ карда шудааст. ҳар як соҳибкории инфиродӣ ки шахсҳои ҳуқуқие ки ба корҳои сохтмонӣ машғул шуданиянд, корҳои худро оғоз карданиянд, пеш аз ин бо сармеъморони минтақаҳои худ машварат гиранд то ки тартиби дурусти ҳуҷҷатгузорӣ ва як ошноӣ пайдо кардан аз санаду меъёрии ҳуқуқие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба сохтмон амалӣ менамояд ба онҳо шинос шаванд, ба чунин мушкилот дучор нашаванд. талабот ва шартҳои умумии иҷозатномадиҳӣ чунин аст. на кам аз 50% шумораи штатии роҳбарон ва мутахассисон дорои таҳсилоти олии касбӣ ва собиқаи корӣ на камтар аз 5 сол дар соҳаи тадқиқоти муҳандисӣ ва лоиҳакашию сохтмон бошанд. таҳсилоти олии касбӣ ва на камтар аз 5 сол собиқаи корӣ дар соҳаи таҳқиқ ва барқарорсозии иншооти мероси фарҳангӣ. мавҷудияти иморат, биноҳо, таҷҳизот ва ҷиҳозу олот, мошинҳои сохтмонӣ, воситаҳои нақлиёт, асбобҳои механикӣ ва дастӣ, таҷҳизоти технологӣ, дастгоҳҳои сайёр ва энергетикӣ, воситаҳои назорат ва ченкунӣ, доштани довталаби иҷозатнома ки бо ҳуқуқи моликият ва дигар асосҳои қонунӣ ба ӯ тааллуқ доранд ва барои анҷомдиҳии фаъолияти иҷозатномашаванда заруранд. мавҷуд будани системаи назорати сифати корҳои анҷомшаванда, мавод, конструксияҳо, масноти қабулшаванда ва хизматрасонии метрологии асбобҳо ва воситаҳои ченкунӣ. иҷрои фаъолияти иҷозатномашаванда тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, стандартҳои давлатии дахлдор ва ҳуҷҷатҳои меъёрии техникӣ дар сохтмон. муҳлати баррасии аризаи довталабон оиди гирифтани иҷозатнома аз рӯзи ворид гардани ариза 30 рӯзро ташкил медиҳад ва муҳлати амали иҷозатнома на кам аз 5 сол мебошад. довталабони иҷозатнома вобаста ба аризаашон оиди канал намуди фаъолият ба хадамот барои гирифтани иҷозатнома ҳуҷҷатҳои зеринро пешниҳод мекунанд. аз ҷумла ариза бо нишон додани намуди фаъолият, ҳуҷҷатҳои таъсисёбӣ ва қайдгирии давлатӣ, ҳуҷҷатҳои тахассусии кормандон ва мутахассисони ташкилоти довталаби иҷозатнома ва маълумотнома оиди баъзе технику таҷҳизот ва заминаҳои модди техникӣ бо
бояд пешниҳод намояд. сараввал муроҷиати довталаб ба шӯъбаи қабул ва ба ҳисобгирии хадамот ворид мегардад ки дар он ҷо мутахассисони шӯъбаи қабул ба феҳристи муроҷиатҳо ба қайд мегиранд муроҷиати довталабро. пас аз он муроҷиат ба шӯъбаи омӯзиш ирсол карда мешавад барои омода намудани ҳуҷҷатҳои довталаб то баргузории комиссияи иҷозатномадиҳӣ. баъдан ҳуҷҷатҳои довталаб аз тарафи мутахассисони шӯъбаи омӯзиш ба комиссия пешниҳод мегардад ва комиссияи иҷозатномадиҳӣ хулосаи худро мебаронад. татбиқи ҳукумати электронӣ дар замони имрӯз басо зарур аст. барои амалигардонии пешниҳод, қабул ва баррасии лоиҳаҳо бо шакли электронӣ ташкили сомона зарур аст, зеро ба ин восита вақт ва маблағи муштариён ё фармоишгарон сарфа мегардад. хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ сомонаи худро таъсис додааст ки шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ метавонанд тавассути он барои гирифтани иҷозатнома дархост гузоранд. дар ҳолате ки шабакаи интернетӣ дар имрӯзҳо яке аз ҷузъи муҳими ҷомеа гаштааст, хадамот як сомонаи расмии худро ташкил кардааст. қобили қайд аст ки сомонаи хадамот на танҳо сомонаи маълумотӣ аст, балки сомонаи хизматрасонӣ мебошад. довталабоне ки аз шаҳру ноҳияи дурдаст аз марказ мебошанд метавонанд бе ягон хароҷоти зиёдатӣ ба марказ наомада дар хидди сомонаи расмии мо дархости худро гузоранд. барои гузоштани дархост довталабро зарур аст ки ба сомонаи расмии хадамот ворид гардад тариқи шабакаи интернетӣ ва дар он ҷо хизматрасониҳоро интихоб намояд. аз 4 намуди хизматрасониҳо довталаб интихоб мекунад ки ин гирифтани иҷозатнома мебошад, аз сад ба сад гузарондани иҷозатнома мебошад, барои тамдид намудани иҷозатнома ва аз навбарасмиятдарории иҷозатнома. бе иҷозатнома машғул шудан ба фаъолияте ки бояд барои иҷрои он иҷозатнома гирифта мешавад манъ аст. дар ҳолатҳои зерин ба муроҷиати довталаби иҷозатнома ҷавоби рад дода мешавад. дар ҳолате ки ҳуҷҷатҳои пешниҳод намудаи довталаби иҷозатнома нодуруст ё ғалат бошад, мутобиқат намудани довталаби иҷозатнома объектҳои аз ҷониби ӯ истифодашаванда ба талаботи иҷозатномадӣ мутобиқ набошад ва ҳангоми пешниҳод накардани хулосаи дахлдор ё пешниҳод кардани хулосаи манфӣ аз ҷониби мақомотҳои дахлдор оид ба фаъолияти иҷрошаванда. ба ширкатҳои хориҷӣ барои фаъолият намудан дар соҳаи сохтмон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамон шарт ва талаботҳое ки барои ширкатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ карда шудааст, ба ҳамон шарт ва талабот онҳо иҷозатнома мегиранд ва онҳо пеш аз гирифтани иҷозатнома дар ҷумҳурии Тоҷикистон ширкатҳои хориҷӣ бояд филиал ё намояндагии худро ташкил диҳанд. имрӯз чанд ташкилоту муассисае ки фаъолияташон баҳри корҳои лоиҳакашӣ, тадқиқотӣ, сохтмону иншоот аз ҷумла васеъкунӣ, азнавсозӣ, таъмир ва барқарор кардани иншоотҳо равона карда шудааст, маҳз дорои иҷозатномаи хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозӣ мебошанд. барои гирифтани иҷозатномаи довталабон ҳуҷҷатҳои зарурӣ пешниҳод карда мешавад ки дар асоси аризаи онҳо ва дигар ҳуҷҷатҳои зарурӣ ба хадамот пешниҳод карда мешавад. шӯъбаи қабул ва нақшагирӣ барои ҳуҷҷат ва дигар ҳуҷҷатҳои лозима ба комиссия ирсол намуда мешавад. пас аз комиссия довталаб метавонад иҷозатномаро омода гирад. иҷозатнома ба ҳамин шакл дода мешавад дар асоси аризаи он ки ба кадом дараҷа гирифта мешавад. ташкилотҳои лоиҳакаш вазифа доранд ки ҳангоми корҳои лоиҳакашии бинои иншоот ба 4 талаботи асосии он аз ҷумла функсионалӣ, техникӣ технологӣ, меъморӣ бадеӣ ва иқтисодии он аҳамияти аввалин дараҷа диҳанд
дар баробари ин биною иншоотро ба шароити иқлими тоҷикистон мутобиқ гардонанд, масофаи байни биноҳорориоя кунанд. агар бинои истиқоматии баландошиёна бошад, дар гирду атрофи он иншооти ёрирасон, таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ, майдони истироҳат барои калонсолону кӯдакон ва ғайраҳоро ба инобат гиранд. инчунин тарзи нақшаи мавзеъро баррасӣ кунанд, ки дар наздикии он муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ то мактабӣ, марказҳои саломатӣ мавҷуд бошанд. дар биноҳои баландошиёна кафолат додани риояи бехатарии сохторӣ ва техникӣ ва баланд бардоштани эътимоднокии истифодаи биноҳо сарфи назар аз афзоиши молиявӣ дар ҷойи аввал меистанд. бехатарии ҳаёти одамон ва бехатарии сарватҳои моддию техникиро ҳатман бояд ба инобат гирифт. аз натиҷаи муқоисаи биноҳои баландошиёна дар кишварҳои гуногун сохташуда маълум мегардад, ки масъалаҳои меъморӣ ва нақшагирӣ асосан аз рӯи баландии бино муайян карда мешавад. ба инобат гирифтани шароити табиии минтақаи сохтмон, фаъолияти сейсмикӣ, шароити муҳандисию геологӣ, таъсири атмосфера аз ҷумла шамол аҳамияти аввалиндараҷа дорад.